салом занҳои зебои ман, иншалло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. духтаракои хушрӯи ман, пешаи навора сар кардан 1 минутак вақтона мегирам. ман имрӯз шуморо қатъи апай озодамоҳҷон шинос мекунам ки дар компанияи атомӣ кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. И апаҷон аллакай ҳаматон мешиносем, барое ки ай ҳамаи блогерҳо реклама мехара ва беҳад корш чиай пешрафтагиай, беҳад духтаракҳо бисёр кор мекунанд дар командаш. шумо метавонед ки рақамҳои болои экранда бинависонед, бидурен ҳамроҳи апаҷони ман кор кунед ва маошҳои хуб ба даст бигиред. духтаро дар ширкати атомӣ шумо да ҳичи дар кор нестед, фақат якта телефон дар кора, интернет тамом. дар баробари кори хонатона кардан шумо дар атомӣ кор мекунед, ай хона набиромада мешинем хе 1-2 соата кор мекунед, беҳад ба худо маблағҳои хуб мегирем. духтаро касе ки то ҳол регистратсия шидагӣ нестай, метавонед ки бинависонед кора бо маълумоти бештара шумо да метиҳанд, мефаҳмонанд. ман умед дорам ки кор да шумо маъқул мешавад, медроен кор мекунед. ҳамаи духтарое ки шумо да тавсия метиҳем, ҳамаш духтарои хубанд, занҳои меҳрубонанд, беҳад инсонои хубанд. ба худо қачон кор кардан осон ай духтаро. касе ки кор кардан ҳам намехоҳад, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои нами ҳамаи дарда ширкати атомӣ дору дорад. ҳатто барои одамое ки фарзанд надоранд, ҳатто барои ҳамон дору дорад. аввалаш аллоҳи меҳрубоне, баъдан иншалло ки ай доруи атомӣ бигирен, шифо меёбед ва фарзанддор мешавед. духтаро не ки ман бовар дорам ки кор да шумо маъқул мешавад. ҳама каса вақта аз даст натен, бидроен кор кунед, ба орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба ширкати атомӣ амалиш кунед. касе ки канали ман меравад, салом расонед, бениҳоят хурсанд мешавам аз ҷони дилам. имрӯзара тамошо кунед, умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. бахшиш аз ҷони дилам, овозум гирифтагиай, ман гриппи сахт шидагиам духтаро. имрӯза наворам хеле сар мешавад. и охирон видеое ки ман айватан ба шуморо кардам, охирон видеои охирон бор қурғана тамошо кунед. ман аллакай Москва рафтаистам духтаро. ҳаматон да тамошои хуб дастгирӣ кунед. ҳаматон да раҳмати аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханои хубтон. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, барое ки подписчикои ман беҳтаринанд. бовар кунед, беҳад инсонои хубе ки дар ҳаққи ман қадар дуои нек мекунед. духтаро ман дар иҷа бозор харидгирӣ рафтаистам, хостам шуморо навор кунам, тамошо кунед. иҷа ресторани Рамзай, касе ки медонад, иҷа аллакай бозор омадам, шуморо навор кардам ки тамошо кунед. инам хали духтаро, инамиҷа чизи чораҷамкунӣ, харид, инам хали меҳмон дорам, беҳад корам бисёр. ду рӯз навор накардам, 2-3 рӯз навор накардам, барое ки бениҳоят кор доштам. духтаро ина бо ман шуморо навор кардам, иншалло ки соғ саломат расидам, бо шуморо навор мекунам. духтаро иҷа духтаро да домон тӯй буд, инам хеле оши наҳор шав, вале ҳеҷ кана омада буд. ман шуморо айтреза навор кардам, тамошо кунед. касе ки зан надорен, шавҳар надорен, худованд шуморо ҳам хеле хушбахт кунад. ранги духтараки ҳамсояи мо шавҳар кунед, зан бигирен. хеле шуморо навор кардам, тамошо кунед. шаҳ омадана, аруса бурдана сёмка накардам, барое ки шавҳари ман нағз намебинам. хеле тамошо кунед, хеле нағз намебинад. ман чӣ кардагӣ нестам, навор кардагӣ нестам. анаиҷа боша ман манту тайёр кардастам духтаро, мантуи кадугӣ тайёр кардам, бо да духобка, бо алафи нам хеле тайёр кардам. шуморо навор кардам, тамошо кунед духтаро. касе ки тайёр кардагиай, мошалло, касе ки наметавонад ёд гира, мотиватсия мешавад. духтаро иҷа дам хеле манту акома печондам, зуволаи манту ов, намак, як дона тухм дорам, хеле тинукш мекунем, мебарем, мепечонем. азбаски вақтам камтар буд, ҳамаи ҷоша навор карда натонистам. камам боша шуморо навор кардам, бо беҳад гриппи сахт шидам духтаро. анам хеле ман мантуи кадугира нағз намебинам духтаро. худамда хонумай хеле ба чи укроп кардам, хеле алафия нағз мебинам, леки чия нағз намебинам, нами кадугира.
بخاطر تنکش کردم کم طرف روغن کردم بعد علف کردم خیلی ukroп کردم зелень пелен خیلی پیچوندم شه ایوسا میده باشم خمیری خالی به هیچی برای که نمیخره зелень пелен به зелень کردم دخترو انمی طرز قطع میپیچونیم اینجا در علاقه و همه شب پیچوندم تمام کردم دخترو شما نوار کردم امیدوارم که نوار این بوساده شما محقول میشه و دستگیری میکنید اینجا در علاقه منتوی من تیار شید انم خیلی اومد دخترو منتو اینجا در باشه من اوشه جمع گیر کردستم شکمالی قشب رو آوردم و خیلی جمع کردستم جمع میکنم مهمون میرم با میرم من مهمون رو جمع میکنم با مهمون میرم اینم خیلی دخترو خیلی انشالله که همشه جمع میکنیم اینجا در بایستم اینجا امروز رفتم دکتر سپرافکا و زبانی روس گرفتم برای صدیقش هرچند که اولی نمیرم نو سرم نمیرم و که یکان یا 2 ماه پس سپرافکا обязательно در کره گرفتم شه خرید کردم نالی خرید کردگی من نوار میکنم تماشا کنید چی خریدم چی نخریدم شما لکم و ککشه نوار کردم دختر انم خیلی نه ببینم شو کنم ماده هر شب برداشت اما پماس درست یا شب بگیرسم چی برداشت تو نقش کنین که دارم چی بیاین در ویدیو نه دخترها یه خونش رو بخرید نه لازم بردارمشون جا رفت استیمان استمین؟ اشتمین؟ Москва?